nima uchun Tojikistonda tojik xalqini tarixi deb alohida urg'u berilgan? Shu narsa meni qiziqtirardi. 1947-yilda akademik Bobojon G'afurov. Салом алейкум бардорони аҳли ислом, тоҷикистониё, мардуми форзабон. Дидам хеле подкастҳо хеле зиёд шудагиянд дар интернетҳо. Хеле эҳтиёт бошед, барое ки бисёрашон дурӯғ мегӯянд, ҳар гап мезананд. Масалан, нами подкаст номаш Турон аст. Бисёр таърихчиён бигӯем даъват мекунанд ва оиди таърихи ҳар гуна миллатҳо ҳарф мезананд. Як хел вақто дигар масалан таърихчиён пас мезананд ва имрӯз як таърихчи тоҷика даъват карданд. Акам рафта бо забони ӯзбекӣ ҳарф задеста, хай каме гӯш кардем, каме розӣ ҳастем, каме розӣ нестем. Лекин савол дар ин ҷост ки чаро бо забони ӯзбекӣ дар подкаст ҳарф мезанем? Охи мо тоҷикҳо забони ӯзбекӣ нафаҳмем? Охи намешавад ки бо забони русӣ ҳарф занед, барое ки ин подкаст ҳар вақт тарҷумаша надорад. Бо забони русӣ бояд ҳарф занед, ки чунки забони русӣ забони байналмилалӣ аст, то ки ҳама мардуми тоҷик бифаҳмад оиди чӣ ҳарф задестем шумо. И барои мо хеле муҳим аст ки мо ягон ҷо мерем забони худа пеш мебарем. Мефаҳмед бародаро? Забони форсӣ як забони қадимтарин ва забони байналмилалӣ ҳазорсолаҳо буд дар Осиё бародаро. ия бояд мо аз хотир набаронем ва ки як касе бо мо ҳамсӯҳбат мешавад, мо бояд аввал ки бо забони байналмилалӣ ҷавоб диҳем агар имконият бошад. Лекин мо бояд ҳаракат кунем забони худа пеш барем. Мефаҳмед? Чунки ман бисёр аҳамият додам ҳамин комментариёда ки ҳамсояҳомо медонанд забони русия, лекин забони худшона пеш мебаранд. Бачаҳои мо бошад забони ҳамсояҳомо кати ҷавод метиҳанд. Фаҳмидед? Ин хуб нест. Ва чӣ гуфтанӣ ҳастам? Масалан, нами зан яке аз подкастҳош Бобоҷон Ғафурова Раҳим Масфа дурӯғгӯ бировард, гуфт ки Бобоҷон Ғафуров ва Раҳим Масов мардуми моя пас мезананд, мардумои моя пас мезананд. Хулоса таърихи дурӯға бисёр навиштагиай ва ия бояд ки ислоҳ кунанд, ихе кунанд, ухе кунанд. Хулоса чӣ гуфтанием ки ки ҳам хеле подкастҳо даъват мешен, шумо бояд камтарак чиз бошен, чӣ гум, эҳтиёт кунед ва донед ки назди шумо душман аст ё ки дӯст аст. ба фикри ман дӯстӣ ҳами зан ва дӯстӣ ҳам хеле барномаҳое ки мекунанд хеле кам аст ба мардуми тоҷик, чунки якчанд подкастша тамошо кардам, бисёриш чизи хубиам надорад ба мора рости гап. Ва яке оз мемону ҳам видео тамошо кунед, чӣ гуфтеста оди Бобоҷон Ғафуров. Книги – это книга одного из таджикских представителей интеллигенции, историка Бабаджана Гафурова. Книга, изданная в советское время, о том, кем были таджики и какова была подлинная история таджиков. Эту книгу, кроме академических кругов, читали многие, неравнодушные к истории региона. В тех книгах также прославляется таджикский народ, принижаются культура и прошлое других народов региона, утверждается, что узбеки, киргизы и казахи пришли в... Хулоса нам хеле гапҳо мезанам, мега ки Бобоҷон Ғафуров дигар миллатҳои пас мезад. Фаҳмидед? Дигар ҳарчи гуфтестай и бо забони русикати ба фикрам дурустам тарҷума кардаги нестай. Дигар подкастҳошона бисёри гапҳои ҳар гапа мезананд оиди мардуми тоҷик. Хулоса хеле эҳтиёт кунед худона, барое ки бардоро ё душманӣ мекунанд барои мора. Фаҳмидед? ин ҳамин подкастҳо барои мора хеле бисёр душманӣ мекунанд. Барои ҳамин хубуш мешед ки ё ки бо забони русӣ ҳарф мезананд, то ки ҳама бифаҳмад оиди чӣ ҳарф задестанд, ё ки умуман карочи ҳам хеле подкастҳода иштирок накунанд мардуми тоҷик. Фаҳмидед? ин буд як видеои мо барои шумора. худона эҳтиёт кунед, дар амони худо боше. Забони худа аз даст натем бародаро. Дар амони худо. Ассалому алайкум.